ассалому алайкум ҳамдиёрони азиз, аъзоини гурӯҳи ангуру ва боғ. имрӯз шаби сеюми марти соли 2024 ба 4 март аст ва ман қарор дорам дар хонаи худам. имрӯз фарзандони ман, духтари ман аз хона як банкада мавиз ёфта пеши ман овард, пурсид ки ҳамин мавизи ангурои шумо, ва ман гирифта дидам ки дар ҳақиқат ин мавизи ангури аватар кишмиш. ин чӣ хел шуд ки аз соли 2022-23 ду сол шуд надори бонка буд истодааст. ҳамин як одам илтимос кард ки манам мавизашо нишон теҳед ки мавизи ҳамин чӣ хел мешавад ки ман боғ кунам. ман писарам гуфтагӣ будам ки як банкада гирифта аз ҳамон мавизҳо монад ки нест нашавад, ва гирифта мондагӣ будам. хел вай одам дига наомаду мавиз истодааст. манам ядом бировардам, имрӯз мавизро ёфта ба ман нишон додам ва ман хостам ба шумо нишон диҳам. ва ба ёди ман расид ки камкадом як одам занг зад, гуфт ки кадоме мегӯяд ки аватар мавиз намешавад. ман гуфтам не, нодуруст, охи ман мавиз кардам, мавиз шуд. ва ман ин тасдиқ хоҳам ки аватар кишмиш аватар чӣ гуна мавиз мешавад. ҳар чиз дар дарунаш балаи мо тоза накардагӣ будем, дар дарунаш якта ман ёфтам салакак вайрон шудагӣ дута. ана ин мавизи кишмиши аватар. акнун ҳозир мебинем ҳамин мавиз ҳам чен мекунем, ҳам мечашем ва ман аз шумо хислатҳоашро гап мезанам. ҳамдиёрони азиз, агар шумо дарахти ангури аватар доштагӣ бошед, кишмиши аватар дута сета дарахт дошта бошед, шумо моҳи сентябр, вақте ки аввалҳои сентябр ин ангур ба дараҷаи ниҳояш пухта мерасад, моҳи сентябр ангури ниҳоят форам мехӯред. ширини гулусӯз нест, ширинак аст, форам аст ва зиёдтиашро хел ранги ман мавиз мекунед. ва ҳозир ҳамин мавизро мегирем, мана болои ҷадвал мемонем. ва аз 4 инаш 4.5 мана қариби 5 мана 5 дидед. ва мана хотир бугирд 5 сантиметр аст, мемонем. мана 4.5 қариби 5 дар даруни дарозош бо бисёраш. мана инаша бинед, вай вайша дароз аст, бинед. ана ҳамдиёрони азиз, боз такрор мекунам ки агар шумо дар хонаатон аз ҳамин ангур дутаю сета доштагӣ бошед, бигзор сета ин 70 килои 200 кило бандад, 210 200 кило бандад, ё 50 килои 150 кило бандад. шумо 50 килоиро хӯред, агар аз 100 килоаш боз 25 кило мавиз мекунед. мавиз кардани ин осон. вақте ки ба дараҷаи ниҳояш пухт, сиб сиёҳ шуд ангур, мехӯред, ширинашро мефаҳмед. ин охири моҳи сентябр мешавад, дараҷаи ниҳояш. шумо хеле хушаро мебуреду дар як ҷои сояи шамолгузар овезон мекунед. хай дар ҷои офтоба монед, тезтар мавиз мешавад. офтоб дамонед, тезтар мавиз мешавад. дар монбайни 1-2 моҳ шумо соҳиби 20-25 кило мавизи оли ҷаноб мешавед. мавизи оддӣ не, мавизи оли ҷаноб. ҳозир пеш аз он ки ман инро ба навор гирифтам, инро чашидам, хӯрдам. ман хел сеташро гиред бо нақстар, дуташро гиред бо нақстар. ҳозир ман маззаашро мегӯям ба шумо. ҳамдиёрони азиз, ин як мавизи ниҳоят форам аст. ширини гулусӯз нест. ба фикри ман ки ҳамун мавизҳои ширин аст ку баъд аз ҳамин мавиз кардан ба гумонам бояд оби қанчой мезананд, чӣ бало ки ин қадар ширин мебиёяд. ин форам аст, инро хӯрдан мегиред. чой бошад, агар қати чой бисёр ба мазза меравад. ана ҳамдиёрони азиз, ина бинед ки сифаташро бинед, чӣ хел сифати оли ҷаноб. мо ина шуштем ва бинед чӣ хел сифати оли ҷаноб.
ҳамдиёнони азиз, аз ин ангур роз як 10 ниҳоли дигар дар хонаи ман мондааст. 10 ниҳоли дигар мондааст. Нархи ниҳолам 180 сомонӣ. Тамом мешавад, худо хоҳад, бо хонаи ака Абдулло мебиёрем. Шаҳр мебиёрем, ки барои одамо гирифтан дастрас қулай шавад. Аз ҳисор мебиёрем ба хонаи ака Абдулло, дорад вай, мондагӣ аст. Аз они ман тамом шуда истодааст. ана ҳамдиёрони азиз, ин як пешниҳоде буд ба шумо, ё ки як тавсия буд. характеристикаи кишмиши ангури аватар буд. чӣ хеле ки хоҳедам хеле фаҳмед. майнаш бо паҳм шудааст. бинед кадомаш меваш ғавс аст, бо паҳм мешавад. ҳамдиёрони азиз, дар паноҳи худо бошед. ҳатман аз ниҳоли ин ток, ниҳоли токи ин ангур харидорӣ намоед ва дар хонаатон парвариш кунед. бо роҳат истеъмол кунед бо аҳли оилаатон. дар паноҳи худо бошед, бо гурӯҳи ангур ва боғ бошед. ниҳоли кишмиши аватар харидорӣ кунед. марҳамат.